Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтаро ҳози мо кор кардастем. Чӣ хеле медонед, ҳози Тозон интернет-магазини Тозон хеле пешрафтагия. Ширкати Навай, интернет-магазини Навай Ниқтараш. Марҳамат, касе ки ҳамроҳи мо кор кардан мехоҳад, рақамҳои ма дар рӯи экран ҳастанд. Шумо нависед, бо ма пурра карда кора шумода мефаҳмонам. Ҳаваи аробае ки бороро дидед, ҳамаш барои нами духтаракояй, закази духтаракояй аз нами интернет-магазини Тозон. Техникаи беҳад хуб дора. Марҳамат, нависен, бо пурратар ма кора шумода мефаҳмонам. Субҳ хайр тамошобинони азиз. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ҳозир барои шумо ма паплинои фасони новинкаро нишон медиҳам. Инаи доингай гули занона, бисёр ҳамсанги хушрӯи хамелён задагиай ва гулшам гули туркӣ баринай. Мулоими хушрӯ. Ино 160 сомон. Ҳамирӯза наворе ки мебинед, ҳамаш 160 сомонҳо пешниҳоди шумо мегардад. Касоне ки бо опт мегиранд, бо арзонтарак мешавад. Ина марҳамат, ино сангои зиёдан. Баъд сифати материалам хушрӯай. Бисёри материалое ки ҳозир ҳастанд ва ёш буромадаган. Ҳами гулай. Материалаш дига чиай? Барои вай ҳангоми харидорӣ кардан эҳтиёт бошед. Ҳами чизорам ба назар гирифта харидорӣ кунед. Хулос дидед? Онами хел фасон гуло омадагӣ ҳастай. 160 сомони касе ки опт мегира бо арзон мешавад. Аз ҳисобе ки сангаш бисёрай и нархай. Мисол санги наздики хамиллионай барои ҳавай ҳамин нархай. Санги мисол камтараш бо арзонтарак мешавад. Хулос инаям гули Навай. Ҳозир иҷада бо чанд та гули дигар ҳастай ки пешниҳод мекунам. Ина аз ин чанд ранг буд тамом шуда? Аз ин дигар рангош мебиёяд, кабуту бежави. Бо ма шумода навор карда нишон метиҳем. Гули хушрӯанаияй. Аз духтарако бисёр харидорӣ мекунанд. 160 сомон ҳам хеле санги зиёдош, санги камуш бо арзон мешавад. Агар ки ами гула бизананд. Баъзе гулое ки хушрӯай санги кам намезананд. Дӯстони азиз, ба назар бигирен. Ина марҳамат, ана ин гул ҳастай. Ҳами сорти материалорам фаҳмонед? Сорти материалор? Барои ки ма худам ба ин бозорда дӯстони азиз бисёр мебинам. Мисол анамин ваяй чанд сорт буромадагай. Гул ҳаму гулай. Некем сорти материал дигай. Дӯстони азиз, ана хел дуюм сорт мешавад. Дубайски нестай. Ина дубайски гуфта мефурӯшанд, лекин ҳам барои чи дубайски мегӯям, просто ин ҳами ду тара як хел када буровардагианд ва ҳаму хотир ина дубайски гуфта фурӯхтесанд. Ну дубайски нест. Ира бинед чӣ хел безебай, ин тунукай сар я ов саб сафед мешавад, хираҳай. Дӯстони азиз, ба назар бигирен. Ҳангоми харид мекунед, анами чизора ба назар бигиред. Гулоша аҳамият натиҳед, барои ки ҳамин нусхада меброранд, анами хел гул буровардан. Хулос ине ки шумо мебинед сифати хубшай ва ма дар наворҳоям кӯшиш мекунам фақат сифати хубша шумода нишон диҳам. Касе ки хоҳа мисол метавонад сифати нақс хара. Касе ки ина хоҳишмандай мисол мегӯянд ки мада арзон дар кор барои маърака, барои аввал мен арзоноам сурат мепартумшонам. Хулос ин ёе ки мебинед 160 сомони дона даян. Оптумда арзон мешавад. Ина бинед, ина се гули фасони дига омадагиай. Мана. Иям гули хушрӯвай. Се ранг. Аями гул се ранг омадай. Чиқар гулошон хушрӯвай. Ҳамаи ҳамино як нархан. 160 сомон донада. Оптумда бо арзон меша. Инаи тарафа бинед. Чӣ хел гулои хушрӯвак бисёрай. Анаи гула мепирсанд бисёр духтарако. Марҳамат. Материалокошон ҳам аҷоибот хушрӯвай. Ҳамашон сангои оригинал задагиай. Сангои хамиллион. Иноям ҳамин нархана? Ҳаминоям ҳам 160 мая?
баъд ҳаста ёзи атлас нусха пальма хушрӯй бинен ма шумо да пальмарам нишон метиҳам харидоро марҳамат хоҳед аз инам харидорӣ кунен мода нависен даставкара ман мефаҳмонам ҳами санга мозиам хали 160 ҳамиам 160 я анаям диде санги зиёди доин 160 ира бине доинги хушрӯво духе сангзадагӣ оригинало 160 сомон донада оптимда бо арзон мешавад дӯстони азиз инаш чанд сумая евростил ина диде хулоса беҳтарин материалҳо пешниҳоди шумо мегардад метавонед харидорӣ кунед аз анами материалҳои сифатҳои хуб каседа ки мисол бори арзонтар дар корай нависен арзонтаракошам сурат мепартом метавонед интихоб кунед хулоса намихе материалҳо пешниҳоди шумо гашт имрӯз каседа дар кор бошад дар ватсап нависен боқи саломат бошед хай